бо муҳимтарин иттилоот ва гузоришҳои ҷолиб барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. Ассалому алайкум. Инак имрӯз дар барномаи мо тамошо кунед. шиноидани арчаи соли навӣ дар маркази шаҳр, ҷанбаси солонаи фаъолияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, натиҷагирии обунушавӣ ба рӯзномаву маҷаллаҳо ва дигар масъалаҳои ҷорӣ дар ҷаласаи ҳафтавори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент баррасӣ гардиданд. натиҷагирӣ обуннашавӣ ба рӯзномаву маҷалла дар корхонаву муассисаҳо, шинонидани арчаи соли навӣ дар маркази шаҳр ва фазои идона, ҷанбасти фаъолияти солонаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва дигар масъалаҳои ҷорӣ дар ҷаласаи ҳафтавор ки санаи 13 декабр дар толори хурди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр баргузор гардид, матраҳ шуданд. маҷлис бо суханронии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода оғоз ёфта, баъдан муовини раиси шаҳр Дӯстбойзода Хусрав сухан намуда аз обунашавӣ ба рӯзномаву маҷаллаҳо ва камбудиҳои дар ин самт ҷой дошта гуфт. вобаста ба ин мавзӯъ ба шахсони дахлдор саволҳо дода шуда, оид ба бартарафнамоии камбудиҳо супоришҳо дода шуд. инчунин дар масъалаи оростани арчаи соли навӣ ва баргузории чорабиниҳои идона сухан рафтаву масъулин вазифадор гардиданд, то дар ин самт корҳоро зудтар ба роҳ монанд. ҳамзамон дар ҷаласа масъалаҳои дигар аз қабили андоз, савдои кӯчагӣ, қарзи барқ, ваксинатсияи аҳолӣ, омодагӣ ба Наврӯзи соли 2022, мулоқот бо сарбозони эҳтиётӣ ки ҳамин тирамоҳ хизматро ба итмом расониданд, матраҳ гардида, вобаста ба бартарафсозии камбудиҳо ва хуб ба роҳ мондани корҳо ба масъулин дастуру супоришҳо дода шуд. гузориши Мартаба Раҳмон ва Ҷаҳонгир Толибӣ ва Шоҳҳусайн Солиҳов. дар шаҳри Панҷакент арчаи соли навӣ қомат рост мекунад. он бо баландии 12 метр дар назди осорхонаи марказӣ, яъне боғи фарҳангии фароғатӣ ба номи Абу Абдуллои Рӯдакӣ оро дода мешавад. ёдрас мешавем ки соли гузашта бо сабаби паҳншавии бемории сироитии коронавирус дар шаҳри Панҷакент арчаи соли навӣ ва барномаи фарҳангӣ низ ташкил нашуда буд. хушбахтона имсол тантанаҳои идона бахшида ба соли нави милодӣ ба нақша гирифта шудааст. чанд нафар хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 ба даври дуюми озмуни телевизионӣ ҳусни хати беҳтарин рохат гирифтанд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. телевизиони Симо дар ҳамкорӣ бо ширкати Рахш такси дар шаҳри Панҷакент тасмим гирифтааст баҳри дастгирӣ ва ҳавасманд намудани ҷавонону наврасон озмуни телевизионии ҳусни хати беҳтаринро байни хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳру деҳоти Панҷакент баргузор намояд. озмун аз даври мактабӣ ва шаҳрӣ иборат буда, дар арафаи таҷлили ҷашни Наврӯз ҷанбаст мегардад. ғолибони даври шаҳрӣ бо ифтихорнома ва мукофотпулӣ барои ҷои якум 3000 сомонӣ, ҷои дуюм 2000 сомонӣ ва ҷои сеюм 1000 сомонӣ қадрдонӣ карда мешаванд. ин навбат даври мактабии озмуни телевизионии ҳусни хати беҳтарин дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 баргузор гардид. дар муассиса 1705 нафар хонандагон дар дубаст ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд ки ба онҳо 116 нафар омӯзгорони ботаҷриба сабақ меомӯзонанд. муассисаи мазкур дар ҷанбасти соли хониши 2020-2021 ба муваффақиятҳои назаррас ноил гардид. 2 нафар хонандагони муассиса Фариза Ҷобирова ва Фаромарз Ҷӯмаев муассисаро бо медали тилло хатм намуданд. ҳамчунин Дилшод Аминов ва Нозанин Ансорӣ узви ҳақиқии Академияи хурди илмҳо гардиданд. дар соли хониши 2021-2022 низ хонандагони муассиса ба дастовардҳои назаррас ноил гашта истодаанд. Сафаров Ромиш, Тилоев Иброҳимҷон ва Тоҳир ва Низорамоҳ дар озмуни ҷумҳуриявии илм фурӯғи маърифат аз фанни физика, математика ва биология дар даври ҷумҳуриявӣ соҳиби сипосномаи Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон гардиданд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 ба давраи зимистонгузаронии солҳои 2021-2022 омода буда ба миқдори зарури ангишт, ҳезум ва дигар маводи сӯхтро захира намудааст. дар озмуни телевизионии ҳусни хати беҳтарин низ хонандагони муассиса фаъолона иштирок намуданд. дар оғоз ташкилкунандагони озмун бо хонандагон суҳбати самимӣ анҷом доданд.
омӯзгори муассиса матни диктантро ба хонандагон пешниҳод намуд. хонандагон матни диктантро зебо ва бехато навиштанд. аз ҷониби аъзои ҳакамон матни диктанти хонандагон тафтиш гардид ва аз байни иштирокчиён Мансуров Муҳаммад Солеҳ, хонандаи синфи 8-уми В, Толибова Сабрина, хонандаи синфи 9-уми Б, Шукронаи Зокир, хонандаи синфи 11-и Г, Норва Сабрина, хонандаи синфи 10 ва Муҳаббати Мунир, хонандаи синфи 8-уми А ба даври шаҳрӣ роҳхат гирифтанд. Бояд қайд намуд, ки озмуни мазкур дар ҳамаи муассисаҳои таълимии шаҳру деҳоти Панҷакент бо навбат баргузор мегардад. гузориши Сабрина Акрам ва Вашо Ҳусайн Солиҳов. من خواننده سینف 5 بابای و گنجنه. تاجیکستانی زیبا شیرین‌ترم، تاجیکستانی جوان و دلبرم، مثل طفل دوست می‌دارم تو را، از تو آید بوی شیر مادرم. хонандагони синфи 6-уми Г муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 шаҳри Панҷакент аз фанни забони русӣ чорабинӣ барпо намуданд. имрӯзҳо дар бештари мамлакатҳои дунё забони дуюми муошират ин забони русӣ ва ё англисӣ ба ҳисоб меравад. пешвои муаззами миллат низ дар суханрониҳои худ борҳо таъкид мекунанд, ки мо бояд ҳамеша забонҳои хориҷиро аз худ кунем, зеро беҳуда нагуфтанд, ки забондонӣ ҷаҳондонӣ. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1, ки ҳафтаи забони русӣ меравад, омӯзгорони фанни забони русӣ Эргашева Парвина Садриевна ва Муҳиддинова Дилноза Одилҷоновна бо ҳамроҳии шогирдонашон, яъне хонандагони синфи 6-уми Г, оид ба мавзӯи эҷодиёти Михаил Лермонтов дарси кушод гузаронданд. Сегодня у нас открытый урок посвящен творчеству Михаила Юрьевича Лермонтова. Мы сегодня будем анализировать стихотворение этого замечательного поэта, стихотворение «Листов» и «На диком севере». Я вам прочитаю стихотворение, а вы будете угадывать, как называется это стихотворение, и продолжите. Понятно задание вам? Итак, первое стихотворение. Играют волны, ветер свищет, и мачта гнется и скрипит. Какое стихотворение? Увы, он счастья не ищет и не от счастья бежит. Это стихотворение «Парус» Михаила Юрьевича Лермонтова. Присаживайся. Следующее стихотворение. Утром в путь она умчалась рано, по лазури весело играя. Но остался влажный след морщине, старого учился одиноко. Он встреть задумался глубоко, и тихонько плачет он в пустыне, учился. пас аз ба итмом расидани ҷамъомад директори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 Фарзона Ҷумаева сухан гуфта, ба тарзи омӯзиш ва дарсгузарии муаллимаи ҷавон баҳои баланд дод. ӯ илова намуд, ки ҳар як соати дарсиро ғанима дониста муҳассилин аз муаллимон доир ба ин ё он мавзӯъ саволу ҷавоб, викторинаву кроссвордҳо, майдони мӯъҷизаҳо ва умуман дигар намуди бозиву чорабиниҳоро барпо намоянд. муаллима Эргашева Парвина Садриевна низ вобаста ба ҷамъомади хонандагон ибрози андеша кард. Сегодня я очень рада тому, что учительница дала понять, раскрыла сегодняшнюю цель урока. И я очень благодарна основателю мира и национального единства, лидеру нации, президента Республики Таджикистан Эмомали Рахмон, за такую насыщенную программу, которую сегодня наши ученики свободно владеют этим великим русским языком. имрӯз муаллимон бо тарзу усули муосир истифода аз аёниятҳо, бозиву чистон ва ғайраҳо кӯшиш доранд, ки шогирдон мавзӯъҳоро хуб омӯзанд. талабагон низ ин масъулияти онҳоро дарк карда мавзӯи фанниро меомӯзанд ва албатта илм омӯхтани онҳо зарур аст, зеро онҳо ояндаи Тоҷикистонанд. бинандагони азиз, ҳоло бошад ба як эълон таваҷҷӯҳ намоед. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ба таваҷҷӯҳи соҳибкорони шаҳру деҳот мерасонад, ки санаи 14 декабри соли 2021 соати 10 дар толори маҷлисгоҳи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент вохирии раиси шаҳр бо соҳибкорони шаҳру деҳоти Панҷакент баргузор мегардад. бинобар ин соҳибкорон метавонанд дар вохирӣ иштирок намуда пешниҳоду таклифоти худро манзур намоянд.
бинандагони гиромӣ ин буд барномаи иттилоотии пайғом то барномаи навбатӣ тансияту сарбаланд бошед хайр